дар вилояти Суғ аз санаи 7 то 14 январи соли ҷорӣ сардиҳои шадид оғоз меёбад. Бино ба иттилои агентии обу ҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, маркази обу ҳавосанҷии вилояти Суғд ҳавои тағйирёбанда дар водиҳо бебориш, дар ноҳияҳои алоҳидаҳои кӯҳӣ боришот, борону барф пешгӯӣ мешавад. Дар баъзе минтақаҳо туман мефарояд. ҳарорати ҳаво дар ин рӯзҳо то 20 дараҷа хунук пешгӯӣ шудааст. Ин гуна ҳавои сардӣ дар моҳи январи соли 2010 ба қайд гирифта шудааст. 7-9 январ дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд. шамол аз самти ғарб бо суръати 5-10 метр мевазад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона аз -2 то +3, рӯзона 3-8 градус гарм, дар ноҳияҳои кӯҳӣ бошад шабона 6-11 хунук, рӯзона аз -4 то +1 гарм мешавад. миқдори боришот дар ин муҳлат дар водиҳо 2 то 5 мм, дар ноҳияҳои кӯҳӣ бошад аз 4 то 8 мм пешгӯӣ мешавад. маркази обу ҳавосанҷӣ вилояти Суғд пешниҳод мекунад, ки санаҳои 11-14 январи соли 2023 ҳарорати ҳаво паст шуда дар водиҳо 19-14 хунук, рӯзона дар хунук шабона бошад аз 9 то 4 градус хунукӣ ба пешниҳод гардида истодааст. дар кӯҳҳо бошад аз 15 то 20, рӯзона бошад аз 7 то 12 мм градус хунукӣ пешниҳод шуда истодааст. ин маълумотҳо тариқи технологияҳои нав пешгӯӣ шудааст. Маркази обу ҳавосанҷии вилояти Суғд ҳар 3 соат ҳароратро мушоҳида намуда сабт менамоянд. Дар вилояти Суғд 13 стансияи гидрометеорологӣ вуҷуд дорад, ки дар ин марказҳо зиёда аз 120 нафар мутахассисон фаъолият мебаранд. боришоти барфи зиёд ва сардиҳои пайдарпайро мутахассисон ба таъсири тағйирёбии иқлим вобаста карданд. акӯ тағйирёбии иқлим ба бисёр чиҳора рафт метиҳанд. аз сабаби бисёр чиҳо ки иқлим тағйир ёфтааст, аз сабаби бисёр зиёд шудани одамон дар рӯи замин, аз сабаби бисёр шудани партов дар рӯи замин ки тағйирёбии иқлим гуфта пешниҳод мекунанд. ин ҳамо процесси асосияш ки зиёд бухор шудани газҳои гулӯхпарникӣ ё ки гулӯхонавӣ мегӯянд, ки зиёд мешавад ҳамон газҳо ба атмосфера, ҳамон миқдори дар баландии атмосфера ҳамон миқдори ҳарорати ҳаворо баланд мегардонад. аз ҳамин лиҳоз мешавад ки температураи ҳаво баланду аз ҳамин лиҳоз мегӯянд ки тағйирёбии иқлим, ин ҳамаш ба дасти одам вобаста ки ҳамин тағйирёбии иқлим шуда содааст. аз рӯи мушоҳидаи метеорологӣ маълум карда мешавад, ки дар айни замон ҳарорати ҳаво аз 1 то 5 дараҷа дар водиҳо баланд шудааст, ки ин дуруст меояд ба меъёри мушоҳидаҳои мутахассисон. бино ба маълумоти мутахассисони соҳа, агар ба мушоҳидаҳои 30, 40 ва 50 соли пеш назар афканем, дар 2-3 соли охир дар вилоят сардии ҳарорат нисбатан барвақт фаро мерасад. ин ҳолат дар вақти гулкунии дарахтон ва нашъунамои зироатҳо ба назар расида боиси аз хунукӣ гулпартоии дарахтон мегардад. ин гуна мушоҳидаҳо таи солҳои охир такроран ба амал меояд. агар ба солҳои пештар назар кунем, хунукиҳо дар муддати 10-15 сол меояд. ҳоло бошад сардии ҳаво ҳар 3 сол ба мушоҳида мерасад.